Toyota Camry соли барориш 2012 дӯстони азиз. Мани намуди берунаи мошин. намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ин ойначаҳои пешаш электроника, коробкаш автомат дӯстон, инҷа CD плеер дорад, монитор дорад. Пробегаш чанд ко? 130. Пробегаш 130,000 километр гусосиям. ин ҳолати салони қафои мошин. дӯстони азиз, ёдовар мешавам аввали сидениҳо рӯи кашҳои замонавӣ кишидагӣ. мотор 2.5 сӯзишвориш газ бензин. расходаш 10 та газги 100 км мегардад дӯстони азиз. яъне ҳолати мотори мошин. нархи мошин 146,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 936 83 93. Hyundai Sonata соли барориш 2011 дӯстони азиз. манин намуди берунаи мошин. ёдовар мешавем ҳуҷҷатош яксолина, ҳам оинаҳои сиёҳшиша, ҳам ҳуҷҷатҳои санҷиши техникиш яксолина мебошад дӯстон. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, яъне ойначаҳои пешаш электроника, коробкаш автомат дӯстон. автомат титрон гуфтасиям. инҷа CD плеер дорад, монитор дорад. сӯзишвориш фақат газ гуфтасиям. задни камерашам ҳаст. ҳозир пробегашам бефаҳмем. пробег 147,000 километр пробег дӯстон. ин ҳолати салони мошин, сидениҳош кожини мебошад. мана чӣ хеле ки дида истодаед. ин ҳолати салони қафои мошин. сидениҳои қафошам абагреф сидени. мотор 2 фақат газ гусосиям, заводской газчистагӣ. расход чӣ қадар? 10 та газги чанд та мегардад? 90. расходаш 10 та газгиди 90 100 то 100 км мегардад гуфтасиям. яъне ҳолати мотори мошин. нархи мошин 95,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 610 04 79. Honda CR-V соли барориш 2011. яъне намуди берунаи мошин дӯстон. яъне намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, дута сидениҳои пеша багриф сидени, CD плеер дорад, монитор, мултирӯл дӯстон. ҳозир пробегашам мефаҳмем. 113,000 километр пробег дӯстони азиз. рӯлош лифт, сидениҳоям лифт, боз абагриф сидени, инҷа люкам дорад. ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. сидениҳош кожни мана мини бар дорад, бисёр дар ҳолати хуб. мотор 2.4 сӯзишвориш бензин. расход чӣ қадар? 9 расходаш 9 литр 10 литр ва 100 км мегардад. ин ҳолати мотори мошин.
нархи мошин 160,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 810 0048. Toyota Camry соли барориш 2011. Яъни намуди бернаи мошин. намуд аз кафои мошин. дӯстон, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. бинед салони қафои мошин люкам дорад. ин салони пеш 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, титроник, CD плеер, монитор дорад, дута сиденияи пеш, обогрев сидений, пробег. пробегаш мефаҳмем дӯстон, пробегаш 106,000 километр пробег. сиденияш лифт мебошад дӯстон, люкам дорад. мотор 2.5 сӯзишвориш бензин, расходаш 8 литр 9 литр ба 100 км мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 145,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 810 0048. Toyota Prado соли барориш 2012. дӯстони азиз, мошин вагон мебошад. ин намуди берунаи мошин. ин балонош дар ҳолати хуб. ин намуд аз кафои мошин. ин чӣ хеле ки дида истодед 4 пахлоникҳои қафош дӯстон. ин салони қафош бисёр дар ҳолати хуб. ин салони пеш 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, бортош компютер, климат контрол, мультирол, ҳама наваротҳои ин замона, рӯлош лифт, бисёр дар ҳолати хуб. мотор 2.7 сӯзишвориш бензин, расход чӣ қадар? 13 литр. расходаш 13 литр ки 100 км мегардад. нархи мошин 300,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 757 90 60.